Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Имрӯз мо до офтоб омада берун офтоб. Бачаҳо, имрӯз мехостум як темаро бикушам. Тема дар бораи бигем ҳамин духтарони хидмат меравад, духтарои тоҷик. Дина як комментарияро бигем хондем. Баляд рости гап сар пар вайрон шуда. Умро мехостум ки дар бораи ҳамин комментария як-ду чира бигӯм. Асобина дар бораи духтаронам мера. Комментарий дар короче нависага ки як аслан гуфтани як бигем чизайда вроде Кавказис может быть, хамин русские короче ам Россия набуд. Барои ки уҷа вақти тема дар бораи мисол таҷичка шир, значит бай дига миллатайда, барои ки ам хеле нависки у меня есть девушка таҷичка, короче я с ней иҷажда мекунам, уҷажда мекунам, она ох какая туда-сюда, короче она мехрона мепушонама. Бама короче гуфтум ки слушай, короче надо вот таким тоном, таким, блядь, жестом, то, что ты ее таджичка туда-сюда, она ох какая, и вот так, короче, блядь, ты знаешь, что это, блядь, не по-пацански. Если ты человека как бы девчонку любишь, не надо вот это не по-мужски, короче. Не надо так говорить, короче. Она сразу вайгуф ки ма вай нағзаме бинам, ма просто вайм хелима. Вай мара нигоҳ мекунад хелиу хели. Хай гап фаҳмидам ки ай бай беам духтари тоҷик. Блядь, хай нами картона куна духтаро. Тупоен чин шумо, блядь. Прежде чем қатъия миллати дигар шинос шидан, фикр кунед шумо давои блядь ранги пайтова мешавед. Я вақтонам фаҳмида будам я духтари тоҷик чин шинос шуда буд, дасти ба даст паспортша гирифтагӣ будам. Това я баровардана бигем азурия касура ҳар кор кардам, галубой жуша. Блядь, кор халатуна кор буфармонем, блядь. Рӯи рост нагла, блядь, тоз я догустонира бигӯ ки ина дар комментарий ма чечене хеле кардагим. Охи намекунан, ам чечено догустониё хати шумо шинос намешаванд, охи номи миллатшона пас намекунанд. Ито бишаванд хеле, блядь, полный хчона сис намегиранд, охи. А духтари тоҷики, блядь, ам тоҷики табмон беста чи ба ки фақат бачаҳо номи тоҷикоро бардоранд. Бачаҳо мебинед тоҷик як касакиш, короче, айри мисол дига тоҷик рафт шиш. Чи ба тоҷики хеле кард, бачаи тоҷики не бозор дайри у тоҷикошон ҷанг кард рафт. Хайҳо бачаҳои ҳастанд, блядь, бачаҳои хидмона кидат мекунанд. Прай далбоеб намегум. Ина Лӯи Ғафуров буд. Уна бин 1 миллион да баромад кард, мақсад чӣ кард? Номи тоҷикоро бар Азам Ғафуров, уна ваям буромад мисол номи тоҷикоро бардошт. Хай чӣ ба ки ина Нурулло Алиев аста бояда буромаде соз меган ки ина тоҷик, короче, дайни бои баланд буромаде се тоҷик да бои баланд фақат бачо. Хай шуморам духтаритона чӣ кунен? Шинос на шинос шидӣ. Вай мусулмонай ма вай мегирам. И вай табар мусулмон медони чия? Баном у тура нигоҳ намекуна, у тура вообще гудаку чудаки тура нигоҳ намекуна, у хонаву пеши отаву чатам намера. Ҳарчанд бачаи тоҷик боша, я вақт не я вақт мера дар Тоҷикистон ам хисрхштоманша мебинам. Гудакҳои тура мебинам. Ҳо бачаҳои худмонам ахмақш бисёре ман намегӯм. Прежде чем шинос шидан бугӯ мара хонама таъмин кард. Мара дар гиҷо мегирӣ? Шарт нест мара никоҳ ку биги мисол тамома дигар квартира ма ту дар квартира ма дар квартира. Намешавӣ хеле. Аввал вазъияти зиндагит хона тамом бача таъмин куна. ҷои зисти хона боша, марҳамат бигирин. Ҳамо блядь шуморо намекунанд амтаре шумо қатъи ноина номи тоҷик таҷика ох таҷичкара ман хеле будроин чанд қа видеотон ҳастад дар интернет, чанд қа видеотон ҳастад таҷички хеле таҷичка хеле. Блядь шарманда кардагин шумо ҳамара. Накунани хеле анди қат омади Россия баъди ният коркунӣ омади кор кун, марҳамат кор кун, миён та сағбан шинос наша. Не у меня религия не позволяет.
если хочешь мисол хона ма тами хонаи наслиҳаши мисол пропискат кина марҳамат никоҳ кина бигира. Анаи кори хубай. Даже мисол ки никоҳам кини гирифт, агар марди мусулмон боша, фарзандои тура бояд маҳр шароӣ кина. Я 2 фарзанд дори, 3 фарзанд дори, ҳар моҳ 2000 3000 отдельно бояд барои фарзандои туро кина. Бачаҳоиро бидонед. Як зана никоҳ мекунед, мегирем фарзандои уро маҳр шароӣ кунед. Маҳри фарзанд шароӣ накунед, никоҳтон дуруст намешавад. ҳаққи фарзанди уро бояд ту роӣ кунӣ. Ту қатъи чаю хоб меравӣ, мехези, ӯ хизмати туро мекунад. Наметони ай дӯстон намеёй хай дигар ман намедонам, хеле пеши раҳ накунем бачаҳоро, инам хеле ҳолатҳо мешавад. Дуюмиш духтарои бишумо ай бачаҳо бисёр намеравад, барое ки ҳарчанд бикунӣ накунӣ бачаҳои худмон афишировать намекунанд. Барое ки афишировать кунад давоҷа меқапанд як дигар бачаҳоиро мисол сарзаниш мекунанд, бачаҳои худмон. А дигар миллат сарзаниш карданро похуяй. Гурӯи рост гуфтасай таҷик инам хеле арӯсай тенҷай мезанӣ мегард. Блядь, калатона кор бифармонед. Бачаҳо нома бардошт, духтаро кай нома мебардорен? Кай бигӯянд ки духтари тоҷик намешавад хати ӯшинос шудан? Кай бигӯянд ки духтари тоҷик духтари тозаай? Шлюхош бисёрай ҳо. Но блядь, аммо ту шлюхаи номи миллата нагӣ. Ма бигӯ ки не ман циганам ё ягон ҷугиён бигӯ хай. Бигӯ ма ҷугиён. Хай не ма тоҷики хеле наген охи. Ма тоҷиким биомара урус кади, узбек кади, тоҷик накади. Хай наген блядь, хеле номи миллата пас накунед. Айрӯи номи миллат блядь, шумо ба ҷои номи миллата ту мебардорӣ ки ман зур қатишхоб рафтам, значит номи тоҷикоро ту тупои ту беақл ту набарад ту блядь тоҷикоро пас кардӣ. Ки шлюхан мега ба. Охи накунед хеле блядь, калатона кор бифармонед. бас кунед, омадем кор. Ӯ қазури ӯ шавҳарат мефурад. Я бачаи камбағала бардор бигир. Бачаи бой да ту дига дар кор нестӣ. Бачаи камбағал ту дига бачаи бой наков. Бардор қоматшо рӯз ки он қатид местад охира. Бохи дар амони худо, худованд нигаҳбонтон бошад. Рост ҳам чиза алам бисёр кард, бояд ман гуфтам амира видео кунам. ҳамин видеоро паҳн кунем, духтаро бинанд, мумкин як хелша андеша кунад ҳамин роҳо бигарда. Бачаҳои тоҷик ҳастанд, безан ҳастанд. бугӯ бигирма, никоҳам ку бигирна, бигира никоҳот кунад ҳамон бачака. Бисёри бачаҳо пул надорад зан бигирад. Дар амони худо бошед.